салом дӯстон, инак сериали трансфери Мбаппе ба Реал Мадрид ба анҷоми мантиқии худ мерасад. Мбаппе ахиран бо наворе ба мухлисони ПСЖ муроҷиат намуд ва эълон кард ки пас аз анҷоми мавсим тарки Париж мекунад. Дастаи нави Мбаппе албатта ки Реал Мадрид мешавад ки ин ҳанӯз моҳи феврал маълум шуда буд. Имрӯз дар навори худ тарҷумаи муроҷиати Мбаппе ва ҳамчунин реакцияи бархе аз бозингарони Реалро оиди ин гузариш манзуратон мекунем. Зери навор ба таври максималӣ лайк гузоред ва бо обуна шудани худ то охир тамошо кунед. мо бошад шурӯъ мекунем. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. Тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TAJFUT. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ман ҳамеша мегуфтам ки вақташ ояд ҳамаашро ба шумо шарҳ хоҳам дод. ман мехостам бигӯям ки ин мавсими охирини ман дар Париж мебошад. ният надорам ки шартномаамро тамдид кунам ва ҳунарнамоии худро дар ин даста пас аз чанд ҳафта ба анҷом мерасонам. муқобили Тулуза ман бозии охирини худро дар Парк де Принс мегузаронам. ПСЖ ба ман дар корнома хело кӯмак карду канори нобиғаҳои футболӣ ҳунарнамоӣ кардам. аз иштибоҳҳои кардаам ҳам онҳо маро ба роҳи дуруст тарбия карданд. аз ҳамаи ҳамдастаҳоям ки бо ман тӯли ин муддат бозӣ мекарданд ва мураббиё сипосгузорам. ин хело мушкил аст. бореам фикр намекардам ки эълони аз ватани худ рафтан ин қадар мушкил мешавад. пас аз 7 соли машаққат ба ман даъвати ҷадид лозим аст. ман лоиқи мери шумо ки тӯли ин муддат буд шуда натавонистам. аммо ман бореам саҳалкорӣ надоштам ва мехостам ки ба даста кӯмаки худро расонам. ПСЖ дастае нест ки бемеҳрӣ кунад. як рӯз инҷо бозӣ кунед, ҳатман ки онро дӯст хоҳед дошт. ман давоми 7 сол маҳз бо дӯстдорӣ инҷо баромад мекардам. аз интихоби кардаам пушаймон нестам ва ин даста дар хотироти ман то абад нақш хоҳад ёфт. гузариши Мбаппе: ман ҳайрон нестам, чун дар Реал ҳамеша беҳтаринҳо бозӣ мекарданд. Роналду, Зидан, Бекхем ва баъд Кака ва Роналдуро ба ёд доред. ин номҳоро беохир гуфтан мумкин аст. Килиан бозингари меҳнатдӯсте аст ки натиҷаро дар майдон нишон медиҳад. дарҳои Мадрид ба чунин бозингарон ҳамеша боз аст. хурсандам ки утоқи либоси васкуниро бо чунин бозингар мисли Мбаппе тақсим мекунам. акнун ҳам дар мунтахаб ва ҳам дар даста мо якҷо мешавем. ман намегӯям ки Винисиус аз удаи кор намебарояд, вале ба мо ҳамлагари асосӣ низ лозим аст. ягоне аз дастаҳои ҷаҳонӣ аз чунин бозингар даст намекашанд. Килиан муддаии олие аст ки либоси Реалро бояд дар тан дошта бошад. агар Мбаппе ояд, ман дар захира мемонам. ин беҳтарин интихобҳо барои сармураббӣ мешавад. ман танҳо ба Реал Мадрид диққат дода истодаам ва конкуренсия ҳамеша хуб аст. Килиан дастаи моро тақвият месозад ва ман дар ҷои аввал фоидаи дастаро фикр мекунам, на худро. мо аз омадани Мбаппе хушҳол мешавем. инҷо ҳама бо Килиан бозӣ кардан мехоҳанд. умедворам ки ин чиз амалӣ мешавад, чун ӯ яке аз беҳтарин бозингарони ҷаҳон аст. сатҳи бозии ӯ кайҳонӣ аст ва ба мо кӯмак карда метавонад. конкуренсия дар майдон барои ҳардуи мо ҷой мерасад. илова бар ин, ман аз рақобат тарсе надорам. мо бояд барои тақвияти даста фикр кунем. фарқ надорад ки кӣ дар майдон мешаваду кӣ не. Реал дастаи беҳтарини олам аст ва ман аз бозӣ дар Бернабеу хушбахтам. фикр мекунам бо омаданаш ба Реал Мбаппе ин ҳиссиётро бо ман тақсим мекунад. дӯстон, шумо чӣ фикр доред? оё Мбаппе дар Реал камёб мешавад ё не? Килиан ба дастоварди Роналду ақаллан наздик мешуда бошад? ҳатман фикратонро дар ин бобат дар комментария қайд кунед ва бо зер кардани тугмачаи обуна шудан аз навгониҳои футболӣ огаҳӣ пайдо кунед. хайр дӯстон.